Буд подшоҳ вазирша се савол кард. Вазир се савол кард. Гуфт вазир се савол. Агар ин се савол бидонӣ ҷавоб бигӯй, ту вазир боқӣ мемонӣ, вазорат дар ихтиёри туст. Агар ки надонӣ метавонӣ вазифаро курсиро холӣ бикунӣ. Вазир гуфт чӣ савол аст? Подшоҳ гуфт савол якум ин: Худо чӣ кор мекунад? Худо чӣ мехӯрад? Худо чӣ мепӯшад? Саволҳо саволҳои таажжубовар аст. Худо чӣ мехӯрад? Худо чӣ мепӯшад? Хуш гӯш кунем бародари азиз. Қиссаи бисёр такондиҳанда аст. Қиссаи бедоркунанда аст, инсонро бедор мекунад. Худо чӣ мехӯрад? Кӣ медонад Худо чӣ мехӯрад? Касе намедонад. Худо чӣ мепӯшад? Худо чӣ кор мекунад? Вазир ҳайрон шуд. Гуфт аҷаб саволест. Ҳама уламоро фарёд кард. Подшоҳ гуфт вазир як моҳ вақт дорӣ. Дар як моҳ ҷавоб агар нагардондӣ курсиро холӣ мекунӣ, ҷоят касе дигар мешинад. Уламои бисёрро ҷамъ кард. Гуфт домуллоҳо, бузургҳо, савол чунин аст: Худо чӣ мехӯрад, чӣ мепӯшад, чӣ кор мекунад? Бояд ин се саволро шумо ҷавоб бигӯед. Уламо мегӯянд вазир чунин саволе дар ҳеҷ ҷой наомадааст ки Худо чӣ мехӯрад, кадом намуди таом мехӯрад, кадом намуди об менӯшад. Наомадааст, Худо ниёзе ба инҳо надорад. Ва пӯшоки Худоро ҳам дар ҳеҷ ҷо наомадааст ки чӣ материал, чӣ пӯшок, чӣ намуд. Ва кори Худоро мо намедонем ки Худо чӣ кор мекунад. Худо ҳама корро метавонад карда, аммо ки ту мегӯӣ алҳол чӣ кор мекунад, мо намедонем чӣ кор мекунад. Як моҳ ҷуст, рӯзҳо бисёр кам монд, як рӯзу ду рӯз монд. Подшоҳ ҳар вақт медид вазир рӯзҳо бисёр наздик шудааст, агар ҷавоб наёфтӣ вазорат холӣ мекунӣ. Вазир бисёр ғамгин. Вазифаи даст додан кори осон нест бародари азиз. Як рӯз вазир дохили қаср мешид. Хуб гӯш кунем бародари азиз, шояд ёдтон бимонад, шояд имонотон дар такон бишаванд. Вазир дохили қаср мешид. Як ғуломи сиёҳпӯсте дар сари раш истод. Нигаҳ кард ки вазир бисёр зиқ аст. Гуфт ҷаноби вазир, чаро инқадр зиқ ҳастین шумо? Гуфт оли баъзан мо каса ба назар намегирем, як нафареро ба назар намегирем ки пеши Худо ҳамон баланд аст. Бародари азиз, як нафар мо ва шумо қадр намекунем, пас мешуморем, шояд рӯзи қиёмат пеш пеши мо барава биҳишт. Гуфт ту ғулом ба кори ма чӣ? Туро ба кори ма коргирӣ чӣ? Ту масоили маро нафаҳмӣ, чӣ кор дорӣ ба ман? Ғулом гуфт ки ҷаноби вазир бигӯ, шояд ки Худо аз корсоз, аммо сабаб ҳаст, шояд ки ба воситаи ман. Гуфт ба воситаи ту ҳаргиз ҳал намешавад, беташвиш бош. Назараш нагирифт. Замонҳои ҳазрати Мусо буд. Ҳазрати Мусо алайҳиссалоту вассалом, ҳоли мо дар баробаре ки як каса ба назар намегирем, ҳазрати Мусо Аллоҳи меҳрубон гуфт Мусо касеро биёв ки аз ту пас бошад. ҳоли тавозӯи пайғамбароро бибинем. Чунин тавозӯ набоша бародари азиз, мо ва шумо боло намерем пеши Худо, мақомам боло намешаванд. Ҳазрати Мусо коф иро медид, ӯро медид, ҳар касеро назар мекард, касеро чизеро аз худаш пас намеёфт. Як ҷо рафт, як саг дид, як саг. Гуфт ҳамин саг шояд аз ман пас бошад. Саг садо баровард: Мусо чаро маро аз худат пас мекунӣ? Турам Худо халқ кардааст, манам Худо халқ кардагӣ аст. Чаро маро назари пас мегирӣ? Ҳазрати Мусо гирён шуд. Худоё, гуфт, ман аз худам пас касеро намеёбам. Чунин тавозӯ буд бародари азиз. Ҷое меша мо касеро ба назар намегирем ки вали Худо ҳамон аст, аҳли дуо ҳамон аст, аҳли нафас ҳамон аст. Ғулома вазир назар нагирифт, сахташ гирифт. Ғулом гуфт бигӯ. Гуфт ки подшоҳ савол додааст. Гуфт чӣ савол? Гуфт се савол аст: Худо чӣ мехӯрад, Худо чӣ мепӯшад, Худо чӣ кор мекунад? Гуфт намедонӣ Худо чӣ мепӯшад? Гуфт намедонам. Гуфт ман медонам. Ғулом гуфт. Гуфт чӣ мепӯшад Худо? Гуфт Худо сатторул-уюб аст, аз айби банда мепӯшад, айби ма ва туи гунаҳгорро мепӯшад. Гуфт дар хокҳои пот бикушам ғулом, ту ғулом нестӣ, ту подшоҳӣ. Аҷаб мушкили маро осон кардӣ. Дуввум саволша медонӣ? Гуфт дуввум саволро бигӯ. Худо чӣ мехӯрад? Гуфт медонам чӣ мехӯрад. Гуфт чӣ мехӯрад Худо? Худо ғами банда мехӯрад. Худо ғами банда мехӯрад. بنده من چرا از من دور هستی؟ خدا غمی میخوره که چرا بنده من از درگاه من دور است، چرا بنده من گناهگار است، گناه میکنه. بنده من، من تو را دوست میدارم. حدیث قدسی است، این لک محب فبحق کل محبا. بنده من، من تو را دوست میدارم. خدا میگه همه ما و شما را، یا ابن آدم این لک محب، من تو را دوست میدارم، تو را قسم می، تو مرا دوست بدار. خدا میگه مرا دوست بدار، من تو را دوست میدارم، چرا تو مرا دوست نمیداری؟ تو را مرا دوست بدار. خدا غمی بنده میخوره که بنده چیوه از راه خدا دور شده است. غلام میگه که سوال دوم چنین است. وزیر خرسند میشه، میگه سوال سوم، میگه سوال سوم پیش پادشاه میگیم. خوب میگه، دست وزیر میگیره میبره پیش پادشاه. پادشاه چیکار کرده؟ میگه، میگه دو تا یافتیم، یک تا اینجا جواب میگیم. پادشاه میگه وزیر بیس کیاف. غلام جواب گفت، جواب گفت اتاق برین پوشاکا را عوض کنین، بعد بیاین سوم جواب بگین. میرم پوشاکای وزیر غلام میپوشه، غلام وزیر میاین نزدیک. پادشاه میگه بیس وزیر. غلام بالای تخت وزیر برا میبراید، میگه جناب وزیر، میگه بای میدونی خدا چیکار میکنه؟ میگه نمیدونم. میگه خدا را کارش نمیبینی؟ در یک لحظه وزیر غلام میکنه غلام وزیر. این کار خدا است. این شب برادر عزیز، خدا ما و شما را چنین امکانیت داده است. صدا میزنه ابن آدم انی لک محب، فرزند آدم تو را دوست میدارم و به حق کل محبا، تو را مرا دوست بدار. این شب دست بالا که بگو خدایا من تو را دوست میدارم، من آمدم با تو صلح بکنم.